ассалому алайкум ҳамватанони азиз, дӯстони арҷуманд, бинандагони гиромӣ. Аз тариқи шабакаи фейсбук дар пахши мустақим мехостам ки имрӯз дар мавриди Бадахшон боз барбигардем, чун рӯз то рӯз вазъият ваҳмтар мешавад ва дар ин минтақа лавозимоти ҷангӣ ва артишро бештар сафарбар карда истоданд ва артиши иловагӣ бар замми он артише ки бештар аз 4000 артиш дар шаҳри Хоруғ ва атрофи он ҳузур дошт ва артиши иловагӣ боз равон карда истоданд ва ин нишон медиҳад ки рӯзҳои наздик нақшаи гузарондани амалиёт дар Хоруғ ҷой дорад ва мо низ аз нафароне ки дар Кумитаи давлатии амнияти миллӣ ва ҳамзамон дар вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон буданд пурсон кардем ва дар ҳақиқатан ин ҳолатро тасдиқ карданд ва гуфтанд ки чунин як чорабинӣ дар назар ҳаст ва баъд аз ҷаласаи фардо шояд ки бубинанд ки бо кадом роҳ ва восита ин амалиётро роҳандозӣ кунанд. ман азизон, дӯстон, ман бештар мехостам ки тамоми шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон ва мардуме ки берун аз кишвар ҳастед ё дар дохили кишвар ҳастед, ҳар нафаре ки бо ҳар роҳе метавонад барои пешгирӣ намудани ин хушонате ки ҳадафҳои геополитикӣ ва ҳадафҳои шахсони ҳукмронро, синфи ҳукмрони Тоҷикистонро ташкил мекунад, бояд ки пешгирӣ кунем, ба хотире ки ин синфи ҳукмроне ки дар сари қудрат ҳаст ба хотири манфиатҳои шахсист ва қонеъ кардани манфиатҳои хоҷагони хориҷияшон ва ҳамчуноне ки ҳамагон аз васоити ахбори омма бохабар ҳастанд, муроҷиати мардуми Бадахшон ҳам оиди гузарондани шаффофият дар фаъолияти мақомотҳои қудратии Тоҷикистон талаб карда шудагӣ аст ва ҳамчунин ташвиши мардуми Бадахшон ҳам аз гузарондани амалиёти дар пеш истода аст ва ҳамагон медонем ки мардуми Бадахшон дар як ҳолати тарс ва ваҳм қарор доранд ва баъзе фанду фиребҳое ки тариқи васоити ахбори омма, яъне ки дар ҷанги ахборӣ информатсионӣ онҳо пирӯз ҳастанд, феълан ба тамоми ҷомеаи ҷаҳон нишон дода истоданд ки дар ҳақиқатан бар зидди беамнӣ, бесулҳӣ, бесуботӣ мубориза бурда истоданд ва дар ҳақиқатан зери пӯшишҳои ин амалиётҳои ба мақсадҳо ва манфиатҳои хеш мегузаронанд ва бо инҳоро бо пӯшиш медиҳанд. барои мо пӯшида нест ки имрӯз ин ё он нафарро бо ҳадафҳои ҷиноӣ дастгир мекунанд ва ё ин ки ширкаташро мегиранд, моликияташро мегиранд, ё ин ё он ҳизбро тӯҳмат мезананд, ба хотири ин ё он маҳкам мекунанд ва берун месозанд, ё ин ё он гурӯҳе ки дар хориҷи кишвар фаъолият мекунанд бо экстремистию террористӣ эълон мекунанд ва то ин ки пешгирӣ кунанд аз оне ки натавонанд шаҳрвандо тавассути норозигӣ фикру ақида ва андешаҳои худашонро баён кунанд. ва мо низ тасмим гирифтем ки дар баробари мардуми Бадахшон бетаваҷҷӯҳ набошем ва бо ин нишона мо бархостем ва гуфтем ки Бадахшон қалби поки Тоҷикистон, ба хоки хун накаш хоки ниёкон. Бо ин тартиб мо норозигии худро баён медорем ва мегӯем ки ҳарчи зудтар ҳукумати Эмомалӣ Раҳмонов ҳама низомиҳое ки дар дохили Хоруғ ҳузур доранд барои ташкил намудани хушунати навбатӣ дар ин минтақа берун бароварда шавад ва роҳи ҳалли Бадахшон артишу тупу танк нест, яъне бо ин роҳ ки Раҳмонов
агар роҳи ҳалро мехоҳад, роҳи ҳал дигар ҷо аст ва мо шаҳрвандони тоҷикистон ва мардуми тоҷикистон дар қазияи Бадахшон бетараф нестем. мо мехоҳем ки ҳама мардуми тоҷикистон эътироз кунанд ки роҳи ҳалли Бадахшонро бо дигар роҳ ҳал кардан мумкин. бояд бо чунин эътирозҳо дар майдонҳо, дар роҳ, дар кӯча, дар ҳар ҷо, дар васоити ахбори омма, дар фейсбук, дар Одноклассник, дар ҳар ҷо баромада эътироз кунем. ин бо ин роҳ болои ҳукумат фишор биоварем ки нисбати мардуми Бадахшон аз хушунат даст бардорад. мо медонем ки заказчикои фармоишгарони ин хушунатҳо киё ҳастанд ва онҳое ҳастанд ки чашм аъло кардан ба захираҳои табиии Тоҷикистон ва мехоҳанд давраи дуюми супоридани замини Тоҷикистон ба кишвари ҳамсоя дар ивази кӯмакҳое ки ба хонавода ва анҷом медиҳад ба онҳо чӣ карда шавад? Дода шавад. ва дар сурати давраи дуюми қитъаи замини Тоҷикистонро ба кишвари ҳамсоя додан, албатта дар ин ҷо эътироз ва норозигии ин минтақа метавонад боло шавад ва халал мерасонад ба додани давраи дуюми замин ба кишвари ҳамсоя бо баҳонаи ҳар баҳона. ва дуюм ҳадафи ҳукумат саркӯб намудани онҳое ки розӣ нестанд ба сиёсати кунунии Эмомалӣ Раҳмонов, онҳое ки 6 сол қабл соати 4 субҳ бар хонаашон тирборон кард Раҳмонов, хонаашонро сӯзонд ва нухбагони ин миллатро кушт, махсусан Имомназаровро ва дигар шахсони оддиро ки дар он ҷо ҳеҷ гуноҳе надоштанд, дар ин амалиёти 6 сол қабл кушта шуданд ва имрӯз ин амалиётро ҳам мехоҳанд болои ин мардуме ки ба ин сиёсатҳои онҳо розӣ нест ва болои онҳо анҷом диҳанд. ва дуюмам онҳо мегӯянд ки дар минтақа масъалаи гузарондани маводи мухаддир аст. худи ҳукумати Қирғизистон дар ҳисоботи расмияш эълон дошт ки аз соли 2010 то соли 2018 гузашти маводи мухаддир аз тариқи Бадахшон хеле ва хеле кам шудааст ва баръакс аз минтақаи Баткенти ноҳияи вилояти Қирғизистон бештар шудааст ки бо шимоли Тоҷикистон бо вилояти Суғд ҳаммарз аст. яъне дида мешавад ки маводи мухаддир на аз вилояти Бадахшон балки аз ноҳияи Панҷ, Фархор, аз ноҳияи Шуробод, аз ҷоҳое ки мегузарад таҳти идораи пурраи давлат ва мақомоти давлатӣ аст. ба маводи мухаддир ки бештар аз 80 тонна дар як сол гузаронда мешавад, дар дасти худи Кумитаи давлатии амнияти миллии Тоҷикистон ва вазорати корҳои дохилияи ҷумҳурии Тоҷикистон ва дар дасти контролаш дар дасти Ҳасан Асадуллозода додар аруси президент мебошад. вақте ки ин маводи мухаддир дасти шумо аст, чӣ гуна метавонанд ки мардуми Бадахшон бо ин гунаҳгор кунед? ва рӯйпӯш додани ва дар васоити ахбори омма ҷинояткору нашаманду ин эълон намудани мардуми Бадахшон маънои она дорад ки шумо ҷаноби Раҳмонов, ҷаноби Ятимов, ҷаноби Раҳимзода мехоҳанд бо ин роҳ болои мардум лашкар кашанд то ин ки тавонанд озодона қитъаи замини Тоҷикистонро ба кишвари ҳамсоя диҳанд ва тавонанд ки дар ин ҷо захираҳои табиӣ ки дар ин минтақа ҳаст озодона ба ҳар кие ки хоҳанд додан гиранд, ба ҳар давлате ки хоҳанд ки додан гиранд ва озодона маводи мухаддирро аз ин минтақа гузаронанд. чаро аз ин минтақа маводи мухаддирро гузаронанд? чунки дар вақтҳои охир толибҳо дар минтақаи сарҳадии назди сарҳадии ноҳияи Фархору Кулобу Московскию Шуробод
дар инҷа зиёд шудаги ҳастанд ва хатҳои гузарондани маводи мухаддир зери хатар қарор гирифтагӣ аст аз ҷониби Афғонистон ва ба ин хотир мехоҳанд ки аз ҷониби Бадахшон роҳи нави маводи мухаддирро кушоянд. Марҳамат, ман дар масъалаи онҳо эълон намуданд ки чанд рӯз пеш 100 чанд адад яроқро аз 131 адад яроқро аз шаҳрвандони хоруғ ихтиёран оварда супориданд. Чаро номҳое ки оварда яроқи аслияи худро супориданд ишора накардед? Ман пурра аз корманди мақомоти амниятие ки феълан дар хоруғ қарор дорад пурра гуфтанд ки ин яроқҳо тавассути худамон ба баъзе шахсиятҳо дода шуда буд ва он шахсиятҳо овардан ин яроқро доданд ва мо номнавис кардем. Яроқро мо пешакӣ худамон додем ва худамон боз гуфтем овардан доданд ва ин барои нишон додан ки дар ин кишвар дар ин минтақа дар ҳақиқатан нигоҳдории ғайриқонунии аслиҳа вуҷуд дорад. ин яъне нақшаи худи мақомоти қудратии Тоҷикистон ва мақомоти кумитаи давлатии амнияти миллии Тоҷикистон аст. ман аз ҳамаи шаҳрвандони Тоҷикистон хоҳиш мекунам ки ба Бадахшонро бояд ки ҳар чӣ зудтар ва ҳар чӣ зиёдтар мо талаб кунем. Талаби мо ин бошад ки нерӯҳои низомие ки дар Бадахшон ҳастанд берун бароварда шаванд. аз ҷомеаи шаҳрвандӣ бо истифодаи журналистон дар минтақа фаъолияти шаффофи мақомоти қудратӣ ба роҳ монда шавад. ва масъалаи дигар, худи Бузмаков дар чанд ҷиноятҳои вазнин аз ҷумла куштори собиқ вазири корҳои дохилаи ҷумҳурии Тоҷикистон гунаҳгор аст. ин худаш як шахси ҷинояткор аст ва ин шахсро гузоштан дар ин минтақа ва бо ин минтақа сафарбар кардан ин маънои онро дорад ки ба як ҳолати ба ҳасос омада гӯё ки дар оташ мо боз равған мерезем барои аланга гирифтани ин ва хоҳиш мекунем ки ин Бузмаков ки нафари худаш як ҷангҷӯ аст ва худаш як қотил аст, як кушанда аст, чашмаш пури хун аст ва шахси наздик бо Эмомалӣ Раҳмонов аст, чӣ кор кунем? Бояд ки аз ин минтақа берун карда шавад ва аз вазифа озод карда шавад ва ба дигар ҷо кушонда шавад ва агар на ба ин минтақа эҳтимоли хушунатҳои зиёд вуҷуд дорад ва ин минтақаро хушунат таҳдид мекунад ва мо бояд даст бардорем ки бояд даст боло кунем бо ҳамдигар ки ҳар чӣ зудтар нерӯҳои низомие ки дар он ҷо истодаанд ва нерӯҳои иловагие ки бар ин минтақа равона карда шудагӣ ҳастанд берун карда шавад ва ҳар чӣ зудтар ба ин бенизомие ки аз ҷониби ҳукумати Раҳмонов роҳандозӣ карда шудааст пешгирӣ карда шавад. сатҳи ҷинояткорӣ, сатҳи куштор, сатҳи дуздӣ дар минтақаҳо дигар хеле ва хеле зиёд аст. хеле ва хеле зиёд аст. маҳз ба ҳамин минтақа, балки ин минтақа дорои қариб 70% захираҳои табиии Тоҷикистон аст ва ин минтақа боз аз минтақаҳои дигар бо равияҳои динию мазҳабияшон фарқ мекунад. мо бояд ба ино эҳтиром гузорем вагарна як хушунати вазминро, як хушунати калонро дар минтақа ва дар Тоҷикистон мо эҷод хоҳем кард бо бетарафиямон. мо бояд дар ин маврид мардуми шарифи Тоҷикистон ҳамчун як шаҳрванд, ман ҳамчун имрӯз аз шумо ҳамчун як шаҳрванд аз шумо хоҳиш мекунам ки дар қазияи Бадахшон бетараф будани мо ин бешараф будани моро нишон медиҳад. бояд ки бетараф набошем. талаби мо талаби калон нест. нерӯҳои низомӣ аз минтақа берун карда шавад, аз хушунат даст бардошта шавад, ба фаъолияти мақомоти қудратии Тоҷикистон, васоити ахбори оммаи он ва радио озодие ки шумо таҳти идораи шумо қарор дорад он не, радио ховаре ки таҳти идораи шумо ва дигар онҳо қарор дорад онҳо не, бевосита
خبرنگاران اجازت دهید و سازمان‌های بین‌المللی وارد شوند فعالیت مقامات قدرتی تاجیکستان را نظارت کنند، وگرنه فعالیت مقامات قدرتی تاجیکستان سفارش‌های ژئوپلیتیکی و خواجگان خارجی رحمانوف در منطقه برای سرکوب کردن آن شخصیت‌هایی که در این منطقه هستند برای کشتن آنها است. من خواهش میکنم که در این مورد بی‌طرف نباشید، وگرنه ما با یک بدبختی کلان باز دچار میشویم. امیدوارم که حرفی من، صدای من دوستان عزیزان همه هموطنان درست فهمند، چون خود مردم بدخشان امروز مراجعت کردند و گفتند که با جامعه تاجیکستان و جامعه جهانی و ما باید که در این دیگر مورد بی‌طرف نباشیم. و باز تاکید میکنم در آخر که با همین شعارها راه حل بدخشان ارتش توپ و تنگ نیست. بدخشان با همین ما باید که اعتراض کنیم و دیگر راش همین که بدخشان قلب پاک تاجیکستان به خاک خون نکش خاک نیاکان. با همین اشعار شعارها، با همین مطلب ها ما خواهش کنیم که جناب رحمانوف دست از خود کشتن مردم بدخشان بردار، نگذارید که دیگر مردم بدخشان را زیر لط و کوب و زیر تیر و تفنگ قرار دهند. بس است. چرا بر این مردم، بر این منطقه بارهاست که رحمانوف لشکر میکشد. کوشش تلاش تمام مردم ما برای نگه داشتن این خشونت باشد. من میتونم درباره رحمانوف برای کشتارهایش از سال 1999 که رهبر همین فرانت خلقی بود و مردم را چگونه کشتن در وسایل اخبار عامه هست که رهبر فیضعلی و سنگک و امینا کی بود؟ رحمانوف بود. با همین ها صدها آدم ها، آیله ها کشته شدن و امروز هم باز این رحمانوف کشتن میگیرد. چشمش پر از خون است و این خونخوار را، این جاهل را باید بارهای فشار آوردن جامعه شهروندی تاجیکستان، چی در داخل و چی در خارج کشور بودنش فشار آورده شود، هر چیز زودتر به این بی نظامی، به این خشونت ها نقطه گذارد و دست از خشونت و از همه اینها بردارد. راه حل را با گفت و شنید، با فهماندن، با اشتراک جامعه شهروندی و سازمان های بین‌المللی آزاد حل کردن امکان پذیر است. خدا نگهدارتان باشد هموطنان عزیز. با امید آسودگی و صلح و ثبات تاجیکستان و تمام هستی و آینده تاجیکستان. خدا نگهدار.